тамошобинони азиз, ман омадам ки ай хонаи худованд ки миҷа посилка яктамаяш дад дора яктани дитта я посилка дигашта комнатамай ҳоли ваям ҳуй када нишон метсимтуна и посилка ай апам барои ай ҳаҷо бадай меомада посилка рӯй кадай иншолло ира ҳуй када распаковкаш мекунем ва фикрам чизе ҳаст ки ира ҷамъ кардан дар кора ҷамъш мекунем баъд нишонтон метсим ки чие. Ина тамошобино ҳуиш кардам ба фикрам и усталай ҳозир ҷамъш мекунам баъд тайёрш кишид баъд шумода нишонаш месим тайёрша шоколадного формы. тамошобинони азиз ҳамаи шумора бо иди омади иди саиди фитр табрик мекунам. худованд як иди бигем зеботарин бигузаронен. ҳар куҷое ҳастен худованд нигаҳбонтон боша, орзуҳотон ҷомаи амал боша. бовар кунен сарам да осмон расид. бовар кунен да ихеле апау харое ки қатимада связ биромадан ихел суханҳо навистан. ман дигар гап надорам. бениҳоят дастгирӣ карданд, бениҳоят суханҳои хуб гуфтанд, дуоҳои беҳтарин карданд, бидан бо ҳамо бигем ки бахилакое ки сразу биромадан ту хелӣ гуфтам менависанд дигар ягом суханшон дар назарам натофт. ҳамо бахилако кадоми проблема дорен дар ватсапам бинависен ришат мекунем. ана миннатдории бепоёни хма ба ҳама подписчиконе ки дастгирим карданд, мара фаҳмидан ҳамчу занак. миннатдорам. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ҳазор раҳмати аллоҳ барои ҳамаи суханотон. Тамошобино, сегодня у меня вот такие приятные доставочки. На бениҳоят приятный розовый май таки ширинак и ботаи ҷамъ озиҳуи када нишон метимтуна. Анаи букети зеботарини хушрӯтарини дигар бо аз якта директори командам Аяпай Нотираҷон и бо клубника в шоколаде. Буду дрожь Саидана Исаге. Бехат приятно. Дорогая Саида, поздравляю с днем рождения от Надира Ибрагимова. Ҳазор раҳмат Апай Нотираҷон. Аҷоибот шикарный букет. Вообще суперский. Раҳмати Аллоҳ барои дастагулҳои зебо. Ина тамошобина бо якта подарка янгам. Чихе подаркаи зебо. ҳазор раҳмат янгаи азизу меҳрубони ма. Машаллоҳ хона пури ба подарка, пури зебоӣ. Ина чихелай дастархон партофтестам ози меҳмон мебиёянд. тамошобино инами қағозирашта дастархон партофтем. тамошобино ҳози ош самуса туда-суда ёра наёрад. ой Хушрӯй бадай, машалло. Ты очень красивая. Я не хочу с тобой тебе. Кырташ пшонам напшон нега. А махтажай, все, уже кырта мепши, тамам. Я хочу гулять. Гулять пойдем. Ну, лучше мы гулять будем. Я тебя люблю. Я хочу гулять. Уже вечер шидахтар мирзомуна бкушоye. Пожалуйста. Тамошобино 27 март рӯзи мавлуди ма буд. бовар кунен айми ҳаҷ омадагим ҳози бигем даж маърака накардам. рамазон чӣ хелай хаста мешӣ бо айпаси кӯдако садик мактаб мебарӣ мебиёрӣ беҳад монда мешам. 27 март бигем рӯзи мавлудам буд. 32 солаштам. ҳамо устозаем ки барои ма торт пазира ёду дистай. ҳамчу устоз ҳамчу апай дар ҳаёти зиндагӣ ма бениҳоят маслиҳатҳои хуб метия. ҳама вақт бар май
дар сахтиҳо, дар хирсандиҳо ҳама вақт дар бармай ҳамихел бигем ки торти фасон пухта оварда бо дадрини торт якта чалаи тилло мондай барои ман сюрприз кадай. агар ки видеои мара тамошо куна ҳазор раҳмати Аллоҳ миннат дорам. Та мара хирсанд мекунӣ, худовандра хирсанд куна. бениҳоят миннат дорам. даже видео накарда будам дар ютуб каналам. кам гоҳ-ҷо видео кардам. И видео бигем ки рӯзи 27 мартай тамошо бинем. ва дастагулҳои зебо бигем аз Парвина Рубиновой, директори командам, ва яктаи дигаш айстарши директори командам. Раҳмати Аллоҳ. Ассалому алайкум тамошобинони азиз. Иди фитр сар шид. Харид кунӣ омада. Магазини Лента. Ку бинем да иҷо чӣ ҳаст, чӣ нест. Ман нағзам бинем рӯсиями магазинаи Калона, барое ки да магазини Калон ва ана қиндай тез хаста мешавӣ, монда мешавӣ. Ка нағзам бинем магазини Калон. Можить Баути, Твикс, Сникерс, киремия коробкаги. тамошобино харид када омадем. На овомон инамиқа ов гирифтем. Фақат добри гирифтам, баъд хеле колои майда гирифтам, вале инаи хеле колоҳои хеле сиёҳ дар таги хона мефурӯшам. Харидмон ина ай 20,000 зиёд шид. Так, мевагир кампан гирифтем, қандои хеле гирифтам. Ин хелеё гирифтам. Ана номаш чи буд, донагӣ нагирифтам оли. Ина дунам дига бои хеле қанд гирифтам. Пухту паза сар кадем, иҷа роғани гов барои вай ов кадем. Самбуса иҷа ма гӯштома шуштум овош рафта истай. Ана хеле шкофакои айфа берли янав гирифтам, овош рафта истай. Иҷа аделна уҷа нонои ҷӯшака гирифтам. Камтар гармиш брава, баъд пакетчон мекунам. гӯшти гӯспанд, гӯшти гов барои хомшурбо, лаҳм барои самбуса, бодринг, зеленпелен, чагалдак, иҷа луби тар кадем. Лубия проста барои худмон гирифтем, тар кадем. Нахутам тар кадем. Оли нахут ки ҷо шид. Инаҳа нахут. Нахут 1 кило тар кадем. Инам хе хулоса пухту паза сар кадем. Ода соат 4:30 бегаҳай. Оз ман янгам зуволои самусара мегирам, тинук мекунам, мепечонам шона. Чагалдака мешурем, орзиқ мекунем. Тамом. Торта да устозам заказ кадагием қатирулият. Тайёр кадагиай. Шав мерам меёрам шона иншоаллоҳ. Оли хеле мевои клубник, хеле чизои ягоди бигем. Бегаҳия магазини зури дигай уҷа мерам мегирам. Так себ, мандарин, киви, банан, хеле чизора ҳамаша гирифтем. иди мо муборак шуда истай. иҷа боша ай қасоби сар кадам. ҳар як нона бигем дута када пишивая плилёнка кати печондум ки қоқ нашава. Пага дастархон ки соз кадам. Хеда дута ҳарҷо мемонам. Кадомида дар кора майда када мегира барои қоқ нашуданаш. Ана да чанд сом 6,500 да гӯшт харидам. Кака бич нарам бигем ҳар ҳафта ма ҳами 5-6 да гӯшт мехарам. ҳами омадагим да хела харида будам, бо барои ид харидам, барои самбусаву хомшурбову ҳамихе нағз мебинем. бениҳоят бовар кунед. Намедонам ягон кас ранги ма боша набоша, харид кардана асаб ма ба харид кардан ма ором мекунам. бениҳоят нағз мебинам, бисёр харид кунам. он чизое ки ба дил май харид кунам. анамун лаҳзаҳои расидагие ки даже кашалок ма нигоҳ намекунам. он чизе ки мада маҳқулай ҳавая мегирам. свободна бигем ҳамашда пулам мераса. ана баъд бениҳоят занҳои бисёр дар ватсапи ман навистанд ки ма хайр кунам шона.
бахшиши зиёд ман гуфтам ки одамое ки намешиносам намекунам. соли гузашта бисёр мара фиреб кардагӣ буданд. худо ба шукр ман ай закотам зиёд садақа кардам, хайр кардам, бениҳоят одамои бисёрда кардам. ним зиёдша бигем, даже бигем почти ҳамаша да як 10% мерасида кардам. бигем 90% ма Тоҷикистон, шахсои Тоҷикистондан рӯй кардам. Продукта гирифтанам, хе майда чайда чизои дар кори шонаго, таштор вошаву ҳамихе ай 3-4 каста 5000 дигарашда ҳамашда 10-15 000 20 000 10-15 000 20 000 ҳамихе худованд ака ба даргоҳш қабул куна. вақте ки закот мети хайр мекунӣ, худованд бигем ки анамин молта нигаҳбон мешава, бо баракат ча зиёд мекунам. ма нағз мебинам, беҳад нағз мебинам хайри садақа кардана. уже тамом кардам бигем то ана ҳамин рӯзе ки бигем ки охирон рӯзи рамазона кардам. бо кор кунам хайр бо қувватам бираса, бо иншоаллоҳ бо ҳамо одамое ки ба ҳамин чиз муҳтоҷанд. бовар кунед тамошобинон 90%ша барои шахсое ки телефону интернет надоранд ва ёда дар ҳақиқат продукта дар кораи ҳамо одамода кардам. ҳоли бо бисёре фикр мекунед ту хайр кади гап назан, ё ки садақа кади гап назан, закот доди гап назан. ма гап мезанам ки барои шахсоне ки ҳастанд ки пул дорану дилшон намешава хайр кунанд ё ки закот диҳанд, дилшон намешава ҳастанд. бовар кунед ман хеле шахсоро худам лично мешиносам. ҳастанд ам хеле шахсҳо барои ки чашми ҳамо одамо ҳуй шававу бикунанд. ма колодеси оби кушодагимам ҳам да Нигар, ҳам да Бангладеш кушодагӣ будам. колодеси ов надоштанд. гуфта будам ваям да каналам, як гала одам колодец кушод. ина якаша тамошобино барои самбуса гирифтам. боқӣ мондаша дар морозильник хушрӯ када чиндам. ина дар иҷа боша зуволои самбусаома тайёр мекунам. иншоаллоҳ саҳари ида мепазм шуна. ана ҳамаи бигем зуволоро тайёр мекунам, мебурам дар морозильник хушрӯак мемонам. ана ҳоли бо бегаҳ вай хари мерем. қати устозам клубникавам хеле майда чайда хари мерем магазин. ана як штативи калон гирифтам ба ҳазир. мегем ки видеои хушрӯи мотиватсиони айспас баҳри шумо мекунам. иншоаллоҳ бо видеои ид шавқовари бад мешава. ай нол чӣ гуна ороиши хона, дастархон ҳамаша видеотон мекунем ки мотиватсия гирен занҳои хонашинӣ ки монда шудагиен. ана баъд мебелом бояд анамин числои 10 апрел меяд. пагаҳ ака па плану бояд мебелои мара биёран, лекин ман отказ кардам, гуфтам ҳафтаи дигар биёрен барое ки ид дорем дар болои дастархони ма мебели дунёро гиҷо меёранд. отказшон кардам. ана бисёр ман нишон додагим рецепти самбусаи ма бисёр дар канали ютубам ҳастай. ана зуволашами обычни ранги зуволаи манту мегирӣ, сахтакак мегирӣ, ира камтар сахтак мегирӣ. руғани яхии говӣ ягом чӣ бовар кунед ба ҳамин руғани жири гов намебурӯя. аҷоибот самбусаро ризонаки хушрӯ мекуна. баъд анамин зависит ай печонданшам ҳастай. вақте ки якта мепечонӣ қабатош уқа маълум намешава. вақте ки 3 зувола тинак мекунӣ ё ки 4 зувола тинак мекунӣ, баъд рӯи ҳам монда равған када мепечонӣ, хелашта бо қадқади хушрӯи бад мебиёд. оли насиб иншоаллоҳ бо саҳарӣ ки пухтам бо видеотон мекунем, нишон медиҳем ки анами самбусое ки қати шумо тайёр кардам чӣ гуна омадан. ма дар асл беҳад пухту паза нағз мебинам. беҳад нағз мебинам. асобина вақте ки мепази кӯдако мехӯранд. роҳат мекунам, ай тамошош сер намешам. вақте ки ячи мепазам кӯдакам ба қызиқ мешина мехӯра, ай ми пешаш бишинам тамошо кунам. мегӯм беҳад нағз мебинам. ҳамин чиз бигем як хобби май ба пухту паз, ба анамин мегем ки барои фарзандора чизои дӯст медошташона пухтан асаби ма ором мешава. ҳамин кати ма оромиш дода метонам. шумо чӣ дар комментария банависен.
ҳатман мехонам комментарияра. ҳоли ним зиёди комментариёра хондагӣ адобрид кардагим. ҳоли бо як галаи дигараш мондагӣ. Иншоалло ҳамаша хонда адобрид мекунам. Иҷа хамири чагалдак тайёр кардем. зелен, помидор, болгар ҳамаша майда реза кардем, андохтем. Кадометонда маъқул боша. Икарат ки кадом рецептш кати тайёр карда мемонам. Хай хёл мекунам ҳама метонав, лекин хоҳишмандо боше дар комментария бинависе. Иншоалло икарат ки пухтум ай рецептш тайёр карда барои шумо ҳамаша айнол нишон метиҳам. Ана чагалдака ба калон-калони бад намепази, майда-майдак мепази ки дар нахуш сархаки хушрувак бирем. Бина тамошобино гӯшти гӯспанд бирён охирон рӯзи вайда. Ана Рамазон кор бисёр будам, хеле осона кардем. дар вақти чагалдакпазӣ тамошобино заряди телефонам тамом шид. ҳамаша ина пухта гирифтем. Янгам ёрдам кард. Хашама пухтам, қашавай пухтак. Намухе тамошобино бо магазин рафтам, мева-чева гирифтам, клубника гирифтам, туда-сюда гирифтам. бовар кунед беҳад монда шудам, хаста шудам. бояд намуди дигар кусокҳои тортои бамаза гирифтам. хеле чиз гирифтам. иҷаш боша дutta клубник гирифтам. инам қадари тамошобино. я таша Фотима полный хурдақати акошу ишамондам ки клубника в шоколаде кунам. тамом як гала барги салат гирифтам. нағз мебинам хадам қати лимон. ана мехе тамошобино. иншоалло имрӯза видеора ба анҷом мерасонем, ба охир мерасонем. пагаҳ ай дастархони тайёр кардани дастархони идӣ видеомона давом метиҳем. раҳмати калон ки то охири видео бо мо будед. боз ҳам иди саиди фитр муборак.